ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон, навори имрӯз аст анами намуд мо кирни балхо. хутон бисёриятон мепурсен апа мо кирни балхоро навор кунед ё заказ кунем, вай кунед, доставка кунем. ма ростига вақт набуд, ҳам расветгоҳош ай ҳама ҷо намёфтем. аллакай ма расветгоҳош ёфтам. ина видеоро пешниҳоди шумо мекунам, марҳамат када бинед. диден расветгоҳош чӣ қадр бисёрай. хоҳиш мекунам духтарои хушрӯи ма, сурат напурсен, сурат надорум, вақти холиам надорум сурат партом. айрӯи видеом агар касе скриншот када равон кунад, гӯя ҳамин ранга доставка кун, ма заказшон қабул када доставка равон мекунем, ҳам ба шаҳрои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. ё духтаракон, барошон ягу чилай 3 метрш 220 сомона. духтаро нархи донаро гуфтем, касе бисёртар мехара барои тӯи марако бо арзон мекунем. мо кирни балх меган ёро духтаракон. материали ё хушро духтаро безем нестан, мақсад ки даже ба ҷош ме ай бархати королевский болотаре намеруша. хубиш дар ҳамияй ина расветкакошона диден духтаракон. метонем заказ кунем, ҳама рангош ҳаст қариб, ғайр ай сафеду сиёҳ надора. сиёҳ надоштен духтаро, сиёҳ сафед набуда. ина дигар расветкаҳош ҳастай. ина марҳамат харидорони муҳтарам, 16 та расветка будай.